мегӯяд мехостам ки бо ғайрат меҳнат кунам дар ҳаётам ва ана он вақт мефаҳмид ки ҳаёти ҳақиқӣ ҳаёти абадӣ аст, на ин ки ин ҳаёти муваққатӣ ва беарзише ки ҳамеша дар он машғул буд. дунё маҳбаси муъмин аст. дунё ба мисли зиндон аст барои муъмин. муъмин касест ки ба сӯи Аллоҳ меравад, касест ки мехоҳад биҳиштро. чунин аст муъмин. оё шумо муъминед, бародарону хоҳаронам? агар шумо мехоҳед биҳиштро, пас меҳнат кунед барои он. оё шумо аз дунёи охирататон дида аз ҳаёти ин дунё ризо мешавед? пас лаззати меомадаи ин дунё нисбат ба охират ночиз аст. эй одамон, барои охирататон кӯшиш кунед, чунки аз ростии ман дидам дар ҳаётам, кадоме ки барои охират кӯшиш мекард, ин дунёро ҳам ба даст меовард. ин дунё худ мерафт аз паси ӯ, медавид аз паси ӯ. лекин ман надидам ҳеҷ касеро, ки дар кӯшиши ин дунё бошаду дунёи охираташро ба даст орад. мо дар як ҷое зиндагӣ дорем, ки он ба худ мақсаде надораду баръакс он худ як роҳи ба мақсад расидан аст. ин ҷо як ҷои муваққатӣ аст ва он то оғоз шудани ҳаёти абадӣ мавҷудияти худро дорад. ва ин ҷой ном дорад дунё. ҷои париданиҳост ва ҷои ғалтиданиҳост, ки бо он бандаҳои Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло сафар мекунанд ба сӯи Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. ва ҳамин аст ҳақиқати ин дунёи мо. мо сафар дорем ба сӯи Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. ва Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ин сафарро равшан қайд кардааст дар китоби худ. ӯ мегӯяд субҳонаҳу ва таоло: аллоҳу акбар. Аллоҳ ин сафарро баробар кардааст ба як нафаре, ки меҳнат мекунад дар зери офтоби сӯзон. бо бели худ заминро побел карда дар нияти шинонидани чизе ва дар интизори баромадани ҳосили он аст. бародарон хоҳарон, ман саволе дорам ба шумо. шумо чӣ хоҳиш доред? шумо чӣ мехоҳед? шумо кӯшиши чиро доред? шумо ба чӣ расидан мехоҳед? ба чӣ расидан мехоҳед, бародарону хоҳаронам? чист оне ки ин қадар онро мехоҳед? ин қадар муштоқи он ҳастед? чист он? ин саволҳоро аз худ бипурсед. ғурури шумо дар чист? оё шумо ҳамсари зебо мехоҳед ё шавҳари зебо мехоҳед, ки ӯ хело машҳур бошад, то ки ҳама ба сӯи ӯ бингаранд ва шумо дар паҳлӯи ӯ бошед? ё ин ки шумо иморат ё пули бисёр доштан мехоҳед? оё ҳамин аст хоҳишатон? ё ин ки шумо мехоҳед дар ин ҳаёт мартабаи баланд дошта бошед? оё ҳаминро мехоҳед? ё ин ки шумо орзу доред хонаи боҳашамат, заминҳо, ё ин ки ҳатто рӯзе аз рӯзҳо ҷазираеро соҳиб шавед? шумо орзу доред маъруфу машҳуру овозадор шавед? оё ҳамин ба шумо намерасад? агар ҳамин бошад орзуи шумо, агар муштоқи ҳамин шуда бошед, пас бародарону хоҳаронам, шумо фиреб хӯрдед. шумо фирефтаи ин дунё шудед, фирефтаи бойгариаш, фирефтаи зебогиаш. чунки ҳама зебогии ин дунёро Аллоҳ тавсиф додааст дар Қуръон, ки он мисли гуле аст, ки аз борони гузашта мешукуфаду, лек баъди андаке пажмурда мешавад. дар аввал накати хуш дорад ва хело зебо аст, лек баъди як моҳ ё аз ин камтар ногаҳон хушкиданро оғоз мекунад ва бароятон беаҳамият мешавад, мисле ки қаблан бароятон ҳеҷ мавҷудияте надошт. бароятон мисли чанг ё хоке буд. ин муҳаббати дунёист, ки ҳар яке моро шикаст медиҳад айни замон дар ин рӯзҳо, махсусан мардонро, ки дар рӯ барои ман нишастаанд. не бародар, аъузу биллаҳ, ман дороиро баъд мебинам. Аллоҳ мегӯяд дар Қуръон: Аллоҳ мегӯяд шумо дӯст медоред бойгариро. мо давондавонем барои ахлот. мо давонем баҳри чизе ки мегузорем дар охир. мо доштаем чизеро ки ба ҳеҷ куҷо намеравад ва маҳз ҳамин ҳар яки моро хароб мекунад. медонед, валлоҳи ман дар ҳаҷ будам имсол. алҳамдулиллоҳ, ман аллакай таҷриба кардаам динро, намедонам чанд вақт шуд, дар ёд надорам ва ман дар як чанд дарсҳо иштирок карда якҷо шиштаам бо шейхҳо ва устодонам. лекин ҳатто дар рӯзи арафа ман кӯшиш кардам
ман бо тамоми қувваам кӯшиш кардам, то ки аз чашмонам як донаи ашк ҷорӣ шавад, ақаллан чизе ҷорӣ шавад, лек нашуд. Чунки ин дил аллакай пур шуда буд. ва дар ин дил, он рӯз дар ин дил ба ҷои муҳаббати Аллоҳ ман ҳис кардам муҳаббати ин дунёро. ҳозир вақти он расидааст, бародарону хоҳаронам, ки ҳар яки мо бояд ин уҳдадориро ба уҳдаи худ бигирем. вақти он расидааст, ки ба хотир орем ояти Аллоҳ субҳонаҳу ва таоларо аз сураи Тавба, ки дар он Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло мегӯяд: бубинед Аллоҳ чӣ мегӯяд: эй касоне ки имон овардед, ба шумо чӣ шудааст? вақте касе ба шумо бигӯяд, вақте бигӯяд баромада биҷангед дар роҳи Аллоҳ, баромада мубориза баред дар роҳи Аллоҳ, лек шумо дудила мешавед, гарон шуда ба замин майл мекунед. оё розиед бар ивази охират бо ин дунё? лек лаззати меомадаи ин дунё нисбат ба охират хело ночиз аст. бародарону хоҳарони исломиям, агар мо интихоб кунем ин дунёро бар ивази дунёи охират, валлоҳи Аллоҳ моро беобрӯ мекунад дар ин дунё ва ин беобрӯиро аз мо намегирад то он замоне ки ба ӯ барнагардем. бародарону хоҳарони исломиям, оё шумо надидед чӣ хел Аллоҳ беобрӯ кард он одамонеро, ки ин дунёро интихоб кардан бар ивази охират? чӣ гуна беобрӯ кард? ва валлоҳи оё шумо надидед намунаи он одамонеро, ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло меҳрубонӣ ато кард, зеро ки охиратро интихоб карданд бар ивази ин дунё? Ал-Ҳасанул Басри раҳимаҳуллоҳ дар як ривояти хело хуб гуфта шудааст аз ӯ: эй одамон, барои охирататон кӯшиш кунед, чунки аз ростӣ ман дидам дар ҳаётам кадоме ки барои охират кӯшиш мекард, ин дунёро ба даст меовард. ин дунё худ мерафт аз паси ӯ, медавид аз паси ӯ, лек ман надидам ҳеҷ касеро, ки дар кӯшиши ин дунё бошаду дунёи охираташро ба даст орад. аз худ бипурсед, баҳри кадом кор ман вақти зиёди худро сарф мекунам? чӣ гунае ки олимони ислом гуфтаанд, дар ҳақиқат муҳаббати ин дунё ва муҳаббати охират мисли ду кафаи тарозу аст. вақте яке он сабук шавад, дуюми он вазнин мешавад, лек вақте яктаи он вазнин шавад, дуюми он сабук мешавад. бародарону хоҳарони исломиям, агар паёмбари мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам имрӯз дар ин ҷо мебуд ва агар ӯ мегуфт: эй одамон, маро пайравӣ кунед дар ин кор ва дар он кор, мо чӣ ҷавоб медодем ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам? Аллоҳ мегӯяд дар Қуръон: бидон, бифаҳм, бишнос, инро биомӯз, инро бифаҳм ва ҳамеша инро дарк бикун. бидон ки ҳаёти дунёӣ монанди бозӣ аст, дилхушӣ аст барои ту, зебу зиннат аст, мусобиқа байни якдигар, ки хонаи зеботар дорад, ки мошини тезтар дорад, ки аз дигаре зеботар аст, ки пули зиёд дорад. Аллоҳ мегӯяд ҳамин аст тамоми тасаввуроти ин дунё. ҳар кас мехоҳад аз дигаре зӯртару доротар бошад, ҳар кас дар ҷои дигаре нишастан мехоҳад. бале, ин дунё ситезаҷӯӣ аст, якдигарро даъват кардан аст. одамон дӯст медоранд ин дунёро, пули зиёдро, фарзандони зиёдро, такягоҳи мустаҳкам доштанро. ин дунё андаке мешукуфад ва ногаҳ нобуд мешавад. бародарону хоҳаронам, агар ҳамин бошад он чизе ки шуморо ғамгин созад, ҳаминро дӯст дошта бошед, аз барои ҳамин агар ғам бихӯред, пас ман ба шумо мегӯям ки мутаассифона шуморо нокомии бузурге фаро гирифтааст. чунки вақте ки мемирем ва ҳамаи мо мемирем, шумо ҳамаи инро дар ин ҷо мегузоред. субҳоналлоҳ, ҳамаи ин дар ин ҷо мемонад баъди мо. чӣ мегӯяд паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳадисе ки меомӯзонад ман ва шуморо? се чиз баъди марг аз паси мурда мераванд: оилаи ӯ, пулҳои ӯ ва чӣ? дини ӯ, аъмоли ӯ, амалҳои ӯ хуб бошанд ё бад. ду чизи он бармегарданд. шумо ку медонед оилаҳоро, машааллоҳ, бародаронам, модарам, падарам, ҳамсарам, фарзандонам, аз ҳама одамони бебаҳо барои ман, аз ҳама одамони дӯстдор барои ман. муҳим нест ки онҳо чӣ қадар шуморо дӯст медоштанд ва нигоҳубин мекарданд. чӣ мешавад? онҳо меоянд ба ҷаноза, каме ашк мерезанд ва баъд чӣ?
баъд чӣ қадар дар назди гур меистанд? Шуморо дар гур мегузоранд, дар он ҷо меистанд 1 соат ё 2 соат ва баъд онҳо мераванд. Муҳим нест ки чӣ қадар дӯст медоштанд, шуморо он ҷо мегузоранд. онҳо мераванд, ҳамсари шумо боз ба шавҳар мебарояд, модаратон фаромӯш мекунад, фарзандонатон бошад, ҳаёт давом дорад, зиндагӣ давом дорад. лек чӣ мемонад бо шумо? чӣ доимо бо шумо мемонад ҳамчун ҳадия дар ин дунё ва дар дунёи охират? Ин дин наҷот медиҳад шуморо, наҷот медиҳад дар қабр, наҷот медиҳад дар пули сирот, наҷот медиҳад дар рӯзи доварӣ. оилаи шумо чӣ? Шумо ку дӯсташон медоштед, дӯст медоштед, қадри онҳоро медонистед, шумо сахт пайваст будед ба онҳо. мегузоранд шуморо. пулҳоятон чӣ? Ман кор кардам. Чӣ қадар меҳнат мекунед барои пул? агар нафаре $10,000 гум кунад, бо ӯ чӣ мешавад? шумо дидаед боре шахсеро ки $10,000 гум карда бошад, бо ӯ чӣ мешавад? ӯ аз худ тамоман бехуд мешавад, ба сакарот меафтад. одамон ба осонӣ вафот мекунанд. дар фондҳои биржавӣ хабарро шунид ки $1 миллион гум кард, марг, ҷо ба ҷо сакарот мешавад. чаро? охиру меҳнати зиёд кард баҳри ин пулҳо. оё шумо дидаед шахсеро ки дар масҷид гирья кунад, ашк бирезад дар масҷид? чӣ шуд бародарам? бигӯяд валлоҳи намоз бомдодро қазо кардам. дар масҷид гирья кунад ки намоз бомдодро қазо кард. чӣ? агар шумо фарзандро аз даст диҳед, одамон мефаҳманд. мошинатонро дар куҷое бизанед, одамон мефаҳманд. лек шумо намоз бомдодро дар масҷид қазо кунед. чӣ? ин худаш чӣ гап? камтар аз 1% умматони расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам имрӯзҳо бомдодро дар масҷид мехонанд. лек пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам чӣ гуфтааст? мегӯяд, агар одамон медонистанд подоши хондани намози бомдод ва хуфтанро дар масҷид, онҳо ба масҷид хазида меомаданд. хазида. ин дунёе ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам огоҳ мекард, чӣ мегӯяд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам? ин дунё сабзу зебо аст. аллоҳ субҳонаҳу ва таоло шуморо вазифадор кардааст дар ин дунё, то ки нигоҳ кунад ба ин имтиҳон. чӣ мегуфт расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам? эҳтиёт бошед аз ин дунё, фирефтаи ин дунё нашавед, нагузоред ки ин дунё фиребатон кунад. ва инро ҳама медонад, лек худро ба нодонӣ мезананд. бародар, биё ба масҷид, баргард ба Аллоҳ. валлоҳи ман бандам, вақт надорам. чӣ хеле ане ту вақт надорӣ? чӣ маъно дорад ин ки ту вақт надорӣ? ту баҳри ин офарида шудаӣ. баҳри ҳамин ту дар ин ҷоӣ. сабаби дар ин ҷо мавҷуд будани ту ин гузаштани имтиҳони динӣ аст. ту дар ин ҷо баҳри дин ҳастӣ. ибодат. ту дар ин ҷо баҳри динӣ, лек ту бошӣ мегӯӣ ман бандам. чӣ мегӯяд Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дар Қуръон? ҳеҷ гоҳ, ҳеҷ вақт, бо ҳеҷ сабабе нагузоред ки фарзандон ва дороиятон диққати шуморо ҷалб кунанд аз зикри Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. ва касоне ки чунин бикунанд, онҳо зиёнкоронанд. биёед ростгӯ бошем нисбати худ ва ба ҳоли ин кор дуруст нигоҳ кунем. чист баҳонаи сафедкунии ҳар яки мо? валлоҳи бародар, ман бандам, ман вақт надорам барои дин, вақт надорам барои Қуръон, вақт нест ки ба масҷид равам, вақт нест ки барои омӯхтани динам, вақт нест барои даъват, вақт надорам, боз вақт надорам. оё қаблан нашунида будӣ ин ояти Аллоҳ субҳонаҳу ва таолоро? магар нашунида будӣ ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло огоҳ кард? ҳеҷ гоҳ нагузор, то ин дараҷа нагузор ки фарзандон ва дороият туро банд кунанд аз зикру ёди Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. лек агар то ин дараҷа омадед, пас дар ин ҳол шумо зиёнкоронед. Аллоҳи бузургу тавоно муҳтоҷ нест ба мо. ӯ ба ҳеҷ каси мо муҳтоҷ нест. мо муҳтоҷем ба Аллоҳ. мо муҳтоҷем ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло, то ки ӯ ёриманд бошад ва ҳидоятамон бикунад. о бандаҳои Аллоҳ, ин Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло аст. касе мегӯяд дар ҳадиси қудсӣ: о фарзанди одам, ба дурустӣ ки ту гуноҳ мекунӣ дар давоми рӯз ва гуноҳ мекунӣ дар давоми шаб. ва ин Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло аст ки мебахшад тамоми гуноҳҳоро. ва ту омада бахшиш бипурс барои хатогиҳоят ва бахшида мешаванд тамоми хатогиҳои ту. Аллоҳу акбар. ин Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло аст ки мегӯяд: о фарзанди одам,
о фарзанди одам, агар гуноҳ бикунӣ ва гуноҳ бикунӣ, ҳаёти гуноҳкорро зиндагӣ кунӣ, ҳатто то он дараҷае ки хатоҳою гуноҳҳоят баробар шаванд то ба осмон. Аллоҳу акбар. Тасаввур кун, чӣ қадар бояд гуноҳ бикунад одам, ки он тамоми муҳити зисташро пур кунад. Аллоҳ мегӯяд, агар то ҳамин дараҷа бисёр шавад гуноҳҳоят ва ту бахшиши гуноҳҳоятро ҷустуҷӯ бикунӣ дар Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло, Аллоҳ мебахшад ҳама гуноҳҳоятро ва он ҳеҷ аҳамияте нахоҳад дошт барои Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло. Аллоҳу акбар. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون